дар таваллудхонаи вилояти Соғ давоми соли 2022 шумораи таваллуди кӯдакон 1576 нафар ба қайд гирифта шудааст ки ин нишон дод нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 307 нафар зиёд мебошад. Ба таваллудхонаи вилоятӣ дар 3 моҳи аввали соли 2022 занҳои ҳомиладор 2836 нафар ворид гардиданд ки ин нишон дод дар соли 2021 2179 нафарро ташкил медиҳад. ва аз онҳо зинда таваллуд 1576 нисбати 1282 нафар ба қайд гирифта шудааст. аз онҳо нахусттаваллудкардагон 524 нафар яъне 33% нисбати 424 33% соли гузашта дар бар гирифт. аз сабти асноди ҳолати шаҳрвандии вилоят ба мо иттилоъ доданд ки дар ҳудуди вилоят то ин давра яъне дар давоми 5 моҳи соли равон 22946 нафар кӯдакон ба қайди давлатӣ гирифта шуданд ки ин теъдод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 997 адад зиёд мебошад. аз ин нишон дод 11904 нафар писар ва 11042 нафар духтар ташкил медиҳад, яъне шумораи писарон нисбат ба духтарон 862 нафар зиёд ба қайд гирифта шудааст. дар шаҳри Хуҷанд шумораи таваллуд дар 5 моҳи аввали соли 2022 нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 паст гардидааст. дар ҳамин давраи соли 2022 1387 нафар кӯдакон ба қайди давлатӣ гирифта шуданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 137 адад кам мебошад. аз ин миқдор муддат таваллуд дар соли 2022 78 адад мебошад ва дар соли 2021 79 ададро ташкил медиҳад ва вафоти то яксола бошад 126 нафар дар соли 2022 ва дар соли 2021 140 нафарро ташкил медиҳад. чихеле ки ман гуфтам мурда таваллуд ба қайд гирифта шудааст дар занҳои ҳомила зан 32 нафар, аз онҳо фавти навзод то таваллуд 19 нафар, ин 59% мебошад ва 13 нафар ҳангоми валодат ба вуҷуд омадааст ки ҳамаи онҳо он занҳое ки ҳангоми валодат кӯдакҳое ки ҳангоми валодат фавт дидаанд ин бо оризаҳои момоӣ, яъне дар муҳлатҳое ки зинда мондани кӯдак ғайриимкон мебошад, яъне бо вазнҳои экстремалӣ 500 грамм 600 грамм ки ин вобаста ба ҳолати солимии модарашон, яъне аз модари солим кӯдаки солим гуфтагӣ. ба маълумоти Дилором Дадабой ва муовини сартабиб оид ба корҳои муолиҷавии таваллудхонаи вилоятӣ, таваллуди занҳои ҳомила ба воситаи буриши қайсарӣ нисбат ба солҳои пеш зиёд буда нигаронкунанда арзёбӣ намуд. давоми соли 2022 буриши қайсарӣ 324 ҳолатро ташкил дод ки ин нисбат ба соли 2021 60 ҳолат зиёд мебошад. буриши қайсарӣ ин валодат бо роҳи ҷарроҳӣ. сабаби асосии зиёдшавии буриши қайсарӣ ин ворид гаштани занҳои лоиқи таваҷҷӯҳ бо оризаҳои момоӣ, бо бемориҳои ғайригениталӣ ва ҳамчун зинаи се ки таваллудхонаи вилоятӣ ин хизматрасонӣ ба ҳамаи занҳои лоиқи таваҷҷӯҳи тамоми вилоят мебошад. аз ин лиҳоз нишондоди буриши қайсарӣ дар таваллудхонаи вилоятӣ мо зиёдтар ба қайд гирифта шуда. фавти кӯдаконе то як сола бошад дар ин давра дар вилояти Соғ 300 нафарро ташкил дод ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 47 адад кам мебошад. омили асосии фавти кӯдакони бармаҳалро муовини сартабиб оид ба корҳои муолиҷавии таваллудхонаи вилоятӣ дар иллати майнаи сар ҳангоми таваллуд нуқсони модарзодаи тифли яъне ба ҳаёт номутобиқатӣ арзёбӣ намуд. гузориши Саид Мухтори Саид Анвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоъоти Хабар.